агар шумо хоҳем приложение 1xbet-ро дар телефонтон скачат кунед, ба ссилкаи дар таги ин видео будагид дароен ва бемушкилӣ ҳам барои iPhone ва ҳам барои Android скачат кунед. ин приложениеро танҳо ай ҳамин ссилка скачат карда метавонед, барое ки дар Play Market ё App Store бисёр хеле приложениҳо ва ё дурӯғанд ва ёро машинико сохтагианд. баъди скачат кардан ба приложение медроен ва регистратсия мекунед. бистрая регистратсияро интихоб мекунед ва баъдан номерои телефонтон менависед. валютатонро интихоб мекунед, сомонӣ, доллар, рубл ё ягон чиз дигааш. баъди регистратсия шотона пур мекунед. давомиш дар рӯи экран. Opel Vectra соли бориш 1995. CDX. Объем мотора чанд гуфтед ака? 1.8. Объем моториш 1.8. Газ бензин? Газ бензин ҳуҷҷатош 1 соли дига. 1 сола ҳуҷҷат дорад. Инай пробегиш. Нарх чанд кайда? нарх 25000 сомон боз савдо мешавад. Я номерои даркорӣ медодед ака? 93 775 65 65. дӯстони азиз, агар шумо хоҳиши гузаштани сарҳадро доред, марҳамат, ширкати Акаи Темур дар хизмати шумо. ҳар рӯз аз Москва ва Московский област бо мошинҳои замонавӣ бо комфорти баланд муҳоҷиронро бе ягон мушкилӣ ба сарҳад бурда меоранд. нархашон бошад қатъи граница ҳамагӣ 5000 рублай. рақамҳошон дар рӯи экран. марҳамат, боз маълумоти бештара занг зада аз худашон бигиред. Mercedes 190 соли боришиш 1990. Объем моториш чанд ака? 1.8 мотор сечка объем моториш 1.8 мотори сечкаи объемни буда. ҳуҷҷатош чанд қай? ҳуҷҷатош декабр то охирои декабра вақт дора ҳуҷҷатош. خیلی همشون دیزل نه اکا؟ اینا دیزل هم پاون کن. آن سوزی شورش سر ارکای بخوی. بنزین گاز. بنزین گاز؟ سوزی شورش بنزین گاز بوده. موتورش ایرا نقشه چند کاریم با اکا؟ 23 تا بسازمش. نقش 23000 سوم با سودا میشه. یا نمره تلفن داکور میدین اکا؟ نمره تلفن 908 50 56. Opel Duty соли боришиш 1996. объеми моториш 1.616. ира ҳуҷҷатош то ка? ҳуҷҷатош то ноябра. телевизор пробег шаҳра чиқи пайдон не пробегаш. нақша чанд та карен ака? нақш 18000 сомон. я номерои телефони даркорӣ медодем. номерои телефон 901 0502 34. Mercedes Echka
соли бариш 1992. Объем моториш D0. ҳуҷҷатош чанд қайд дига ҳуҷҷат дора ака? ҳуҷҷатош се бутай. ҳуҷҷат надора. Инаи пробегиш биҷиқи пайдо шава бояд на? Пробегиш болош дабдаг мо. Коробкаш механик. Видео партек чиye? На, нақш видео. Нақша чанд гуфтин ака? Мошин теҷе. Нақша чанд гуфтин ака? Фарқ надора кадам. Нақш 16000 сомон. Я номерои даркорӣ битем. 988 88 7022. Opel Astra G. Соли боришиш 1999. Объем моториш 1.6 простой. Як сола ҳуҷҷат дора. нархиш 34000 сомон. ё кондиционер доран ака? Кондиционер дора. Ака номерои даркорӣ медодем. 900 07 35 35. Родной краска бне. Мерседес течка. Соли боришиш 1999. Объем моториш 1.6 гуфтем? 1.8. Объем моториш 1.8. Як сола ҳуҷҷат дора. Кондиционериш кор мекунад. Не багажиш. Не салони друж. Ира пробегша чӣ хеле мешава? Не, ҷӯша. Не, ҷӯша. Инаи пробегаш. Коробкаш механик. Нақша чанд гуфтен рака? 48000 сомон. Я номерои телефони даркорӣ медодем. Ҳамира мону мешав? Номерои телефон 93 99 26 46. дӯстони азиз, нақшаҳои дигари моро дастгирӣ кунед. Дар канали Ҳамватан ТЖ хонаҳои фурӯшӣ мешавад. Дароен обуна шавен ва дар канали Мошин ТЖ бошад. Мошин бозор аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳри Бохтар мешавад. Дар канали Паём ТВ Мошин бозор аз ноҳияи Восе деҳаи Ҳулбуг мебарояд. дар ин каналҳо обуна шавен. силкаҳошон дар описани видео аста, яъне дар таги видео ё ин ки ба ҳамин номҳо поиски ютуб. аз шумо як тугмаро пахш кардан ва ба мо нерӯи беандоза мебахшад барои наворҳои беҳтарин баҳри шумо сохтанро.